ассалому алайкум дӯстони азиз ва тамошобинони ютуб канали мо Насим Теҷе. Мардуми сарбаланди Тоҷикистон ва мардуми ғариб ва мардуми деҳқон ҳама каса созан хубен шербачо касоне ки тракторхар бошад ҳамин навора бо диққат то охир тамошо кунанд иншоалло ки беҳтарин навор жагай касоне ки ягон чиз барои фурӯхтан ёки реклама карда бошед трактора ягон техника аппарат мошин хона замин хулоса дӯстон чизе ки доред дар ватсаи мо 911 32 43 44 хади роҳи ки дар оянда реклама карда трактораи шумо дӯстон дар муддати кӯтоҳ фурӯхта медиҳем. Лайкҳоро бозен, дар канал подписатсия кунед барои хотири дӯстони азиз ки дар мин сомонаи ютуб яктоми канали мо аст бо номи Насим Теҷе ки ҳар ҳафта навори трактора барои шумо пешкаш мекунанд. дӯстони азиз рости гап 300 нафар я нарасида барои 100 000 шидан касоне ки меҳмон ҳастанд аз онҳо хоҳиш мекунам ҳатман дар канал подписатсия кунед. хоб дӯстон ба ҳаматон тамошои бо фароғатро хоҳон ҳастем. инак дӯстони азиз мегузарем ба якумин эълони имрӯза. Бордорони азиз, печкаи гуфтагия ки хлебпазӣ мебошад дар ним соат 72 та хлеб мепазад. 60 та лист дорад, 72 та қолаб дорад ва қарор дорад дар шаҳри Исфара. нарша дӯстони азиз 10500 сомон мега. боз гуфтагия ки иншоалло муомилаи хуб ҳам дорад. 19 киловатта мебошад. касоне ки дӯстони азиз яъне ки ягон ҷо столови дошта бошед ё ки ягон хулоса бизнеси тайёре мехоҳед бордоро печкаи хлебпазӣ дар ним соат гуфтагӣ 72 та хлеб мепазад. дар рақамҳоро экрамда 988 88 36 27 хади ба ҳамин рақамҳо метавонед муроҷиат. дӯстони азиз, дуюмин эълонамон зил самосвол 133 дар ҳолати хуби техника мебошад. сӯзишворияш газу бензин, коробкаш бошад механикай. дӯстони азиз, гуфтагия ки дар ҳолати хуби техника мебошад. балонош 80% ҳастанд ва қарор дорад дар ноҳияи Ховалинг. нарша 60 000 сомонӣ мега. муомилаи хуб дорад гуфтагиай. рақамҳои соҳиби зил 987 22 35 67. марҳамат дӯстон, муроҷиат кунед ва маълумоти пурра аниқтарашон аз худашон дастрас кунед. дӯстони азиз, сеюмин эълонамон трактори T40 мебошад. дар ҳолати хуби техникаи балонош 80% ва қарор дорад дар ноҳияи Ховалинг иваз карда мешавад. гуфтагиай ба ягон қуф яъне ки ба ягон алафзанак хади иваз карда мешавад. дӯстони азиз, яъне ки ин фурӯшӣ нестай, фақат иваз карда мешавад ба ягон алафзанак яъне ки ба ягон қуф хади. дӯстони азиз, гуфтагиай ки иваз карда мешавад. марҳамат дар рақамҳои ватсап мондаги тариқи ватсап муроҷиат кунед. дӯстони азиз, мегузарем ба чорумин эълонамон пресс-подбош гастай, яъне ки прессканак истеҳсоли Қирғизистон дар ҳолати хуби техника мебошад ва қарор дорад дар ноҳияи Ҳамадонӣ. нарша дӯстон 35 000 сомониш мега. боз муомилаи хуб дорад гуфтагиай. аз номи сомонаи мо Насим Теҷе дӯстони азиз салом расонед. иншоалло ки боз арзон мекунад, яъне ки ба кор тайёра, ягон камбудӣ ва растход надорад. якчанд намуди дига боз запчаст дорад. рақамҳои соҳибаш 903 05 60 30 хади ба ҳамин рақам метавонед дар тамос шавед. дӯстони азиз, панҷумин эълонамон трактори фурӯшии МТЗ 81 астай. соли баромадиш 2014 солай. документҳош гуфтагиае ки 100% ягон камбудӣ ва расход надорад, яъне ки ба кор тайёрай ва қарор дорад дар ноҳияи Ҳамадонӣ. нарша дӯстони азиз 175 000 сомониш мега. боз гуфтагиае ки иншоалло муомилаи хуб дорад, яъне ки савдо дар назди ҳамин техника. рақамҳои ватсапаш 30 99 72 13.
ин рақамҳои дӯстони азиз ватсапашам ва номерҳои дастӣ 935 35 58 35 қади метавонед номерои дастиш қади муроҷиат кунед. дӯстони азиз, эълони навбатиамон трактори фурӯшии МТЗ-81 ҳастаи соли баромадиш 2023 солай. Комплект гуфтагии қадиш якта алафдаравкунак дорад ва қарор дорад дар ноҳияи 5, нақша 260 000 сомониш мегӯяд. 4 баллони нав дорад, ягон камбудӣ ва расход надорад гуфтагӣ. яъне ки дӯстони азиз, трактор бениҳоят кам коркардагӣ ҳастай. катиш алафдаравкунак дорад, нархи 260 000 сомонӣ муомилаи хуб дорад. савдо дар назди ҳамин трактор. рақамҳои ватсап ва рақамҳои дастиш 501 87 70 70 ба ҳамин рақамҳо метавонед дар тамос шавед. дӯстони азиз, қуфи фурӯшӣ аста, яъне ки алафзанак дар ҳолати хуби техникӣ мебошад, ягон камбудӣ надорад ва қарор дорад дар ноҳияи ёвон. хоб бардора гуфтагӣ ки алаф ҳам ришқам хулоса чизе ки дар кор боша ҳамаша майда мекунад метиҳад. нархша 55 000 сомониш мегӯяд, муомилаи хуб дорад гуфтагӣ. яъне ки дар ноҳияи ёвон алафзанак дар беҳтарин ҳолат қарор дорад. рақамҳо барои тамос 934 01 17 25 ба ҳамин рақам метавонед дар тамос шавед. ва дӯстони азиз, агар шумо чунин техникаҳои фурӯшӣ дошта ягон трактор, аппарат хулоса чизе ки доред, метавонед дар рақамҳои 911 32 43 ва 44 қади роҳӣ кунед. дар одамои оянда реклама карда трактораи шумо дӯстон дар муддати кӯтоҳ фурӯхта медиҳем. лайкро бозанед, подписатсия кунед. раҳмат барои дастгиритон. дӯстони азиз, чизили фурӯшӣ ҳастай дар ҳолати хуб мебошад ва қарор дорад дар ноҳияи Қумсангир. нархша 8 000 сомониш мегӯяд. гуфтаги ки касоне ки агар аз номи сомона интихоб занед, иншоалло ки боз арзон мекунад бардоро. ина марҳамат, касоне ки трактор доштагӣ бошед, плуг надорад ё ки чизил надорад, марҳамат чизили фурӯшӣ бо нархи 8 000 сомонӣ иншоалло ки арзони хуб мешавад. дар рақамҳои реклама метавонед дар тамос шавед. трактори фурӯшии дӯстони азиз, бисёр дар комментария менависанд ки акани асиндаҷа илтимос тракторҳо, яъне ки МТЗ-80 бисёр банавор буги. марҳамат, боз як тадгир ҳастай, солаш 2022 сол мебошад. дар ҳолати хуби техникӣ ва қарор дорад дар ноҳияи шаҳри Тус. нархша 225 000 сомониш мегӯяд. 4 баллони нав дорад, пачка. яъне ки дӯстони азиз, трактор бениҳоят састаянш хуб. рақамҳо барои тамос 987 05 04 75 ба ҳамин рақамҳо муроҷиат кунед. трактори фурӯшӣ МТЗ-892 д ҳастаи баҳодиро солаш 2018. дар ҳолати хуби техникӣ мебошад, ягон камбудӣ ва расход надорад, яъне ки ягон ҷош гуфтаги ҳуйкаги неси вабшета. қарор дорад дар шаҳри Хуҷанд. 4 баллони нав. нархи трактора дӯстони азиз 260 000 сомониш мегӯяд, муомилаи хуб дорад. солаш 2018 дар шаҳри Хуҷанд. рақамҳо барои тамос 935 51 11 44 ба ҳамин рақамҳо дар тамос шавед. дӯстони азиз, трактори фурӯшӣ Т28 аста, яъне ки қатиш гуфтаги ки комбайн дорад. баллонош пачка ҳастанд, ягон камбудӣ надорад. аккумулятор, стартер ҳамаш наванд.
нарша 68000 сомониш мега, боз арзон мешавад. рақамҳо барои тамос 929 86 87 89 ба ҳамин рақамҳо метавонед муроҷиат кунед ва маълумоти пурра аниқтаршон аз худи соҳибашон пурсон шавед. дӯстони азиз, шуморо агар аз куҷое ки трактор ё ки чӣ хеле маркаи трактор дар кортон бошад ё ки ягон телешка дар кортон бошад, ҳатман дар комментария 500+ монед агар ки ё ки ҳамин маҳқултон шида бошад наворҳои мо, дар комментария Насим TJ ба пешнасин. раҳмат барои дастгиритон. дӯстони азиз, эълони навбатиямон трактори фурӯшӣ MTZ-81 солиш 2005 сол дар ҳолати хуби техникия ва қарор дорад. дар шаҳри Хуҷанд нарша 130000 сомониш мега. 4 баллони нав, краскаш ягон камбудӣ надорад. бо нархи 130 та фурӯхта мешавад. рақамҳо барои тамос 920 01 26 26. марҳамат, дар тамос шавед. ва дӯстони азиз, эълони навбатиямон трактори фурӯшии MTZ-81 астаи соли баромадиш 2007 солай. дар ҳолати хуби техникӣ мебошад. балнож 90% ҳастанд, ба кор тайёрай. дӯстони азиз, трактор то хахча фурӯхта мешавад. қатиш ягон чӣ надорад. нарша 155000 сомониш мега. рақамҳо барои тамос 935 51 11 44. ина марҳамат дӯстони азиз, трактор дар шаҳри Хуҷанд 2007 сол фурӯхта мешавад. муроҷиат кунед. дӯстони азиз, трактори MTZ-820 ҳастаи соли баромадиш 2018 солай. 4 баллони нав дорад, 2 аккумулятори нав дорад. ба кор тайёрай гуфта агар бордоро, яъне ки қарор дорад айни ҳол дар ноҳияи Фархор фурӯхта мешавад бо нархи 199000 сомониш. боз иншоалло ки арзон мешавад бордоро. рақамҳо барои тамос 205 30 00 67. марҳамат, муроҷиат кунед. дӯстони азиз, трактори TTZ-80 астаи дар ҳолати хуби техникияй. комплект қатиш хулоса якчанд намуди хулоса культиватор дорад бордоро, притсеп дорад, фурӯхта мешавад дар якҷоягӣ. қарор дорад дар ноҳияи Хуросон. нарша 80000 сомониш мега бордоро. марҳамат, бо диққат тамошо кунед. трактор TTZ-80 дар ҳолати хуби техникӣ фурӯхта мешавад бо нархи 80000 сомонӣ. ина марҳамат, ҳолати притсеп шад. дӯстони азиз, бибинед. хоб, рақамҳо барои тамос 550 55 43 86. ба ҳамин рақамҳо муроҷиат кунед. дӯстони азиз, трактори фурӯшии TTZ-80 дар ҳолати хуби техникӣ мебошад ва қарор дорад дар шаҳри Бохтар, пешина Қурғонтепа. нархи трактора дӯстони азиз 38000 сомониш мега. боз гуфтага камтарагар савдо мешавад. яъне ки трактора то қахча фурӯхта мешавад. қатиш ягон чӣ надорад. рақамҳои соҳиби трактор 976 39 28 80 қади муроҷиат кунед. дӯстони азиз, трактори Yuto 804 астаи истеҳсоли Хитой, соли 2024 сол. яъне ки аз давлати Хитой нави пачка мегиранд мераша бодро, падзаказ қади меояд дар давоми 30 шабона рӯз. 4WD, 4 силиндра, кондитсионер, печка ҳамаш қоидавия бодро. нархша 198000 сомониш мега. яъне ки доставка то Тоҷикистона. шумо дига ягон сум расход намекунед. фақат 198 метин тамом бодро. рақамот барои тамос 30 60 60 07. марҳамат дӯстон, занг бизанед.
дӯстони азиз, трактори нави пачка истеҳсоли Беларусия, яъне ки аз Беларусия бодро заказ мекунанд дар давоми 15-20 рӯз. МТЗ-81 нави пачка 4 балони нав гуфтагия бодро ки тракторҳо ҳозир яъне ки дар роҳ ҳастанд аз Беларусия ба Тоҷикистона доставкашон кардесем, айни ҳол ҳозир дар Минск мебошанд. нархша 275 000 сомонӣ мега. марҳамат дӯстони азиз, дар рақамҳои 901 70 0365 хади ба ҳамин рақамҳо дар тамос шавед. дӯстони азиз, раҳмат калом барои дастгиритон, яъне ки имрӯза мо ба 100 000 подписчик қариб шидагием. аз аввалон хоҳиш мекунем дӯстон, ҳатман дар канал подписатсия кунед ва лайкаро фаромӯш накунед. раҳмат калом барои дастгиритон. боқӣ сарбаланду хонаобод бошед. дастгири шумо пешавӣ мост. хайр дӯстон, то видеои оянда. худованд меҳрубон нигаҳбонтон бошад.